ворӯғ, ту нимпораи ҷони манӣ. ворӯғ, туро ба ҳеҷ кас намедиҳем, зеро ту ниме аз ватани ман ҳастӣ. салом алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корбони Умр. бар ҳамаи мо ва шумо маълум аст, дар сомонаҳои иҷтимоӣ айнан дар фейсбук Асия Пулисро дидам ва дар бораи ворӯғ айни ҳол кашокаши бисёр аст ва ҷаноби олии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба он ҷо сафар кардааст ва умеди онро дорем, ки албатта ворӯғро ҳеҷ кас аз мо гирифта наметавонад, зеро ворӯғ ки дар ватани мо ҳаст, дар Тоҷикистони сулҳу ободи мо ҳаст. иншоаллоҳ кӯшиш кунем ва ниме аз пораи нони худро бар як давлати бегона надиҳем. ва дар ҳама сомонаҳои иҷтимоӣ дар ин бора хеле суханҳо бисёр рафта истодааст ва хеле кашокашҳои зиёд аст. дӯстон, ҳаракат кунем, кӯшиш кунем ва нагузорем, ки ворӯғро, пораи ҷони моро аз мо гиранд. кӯшиш кунем то ними нони дасти худро ба ҳеҷ кас надиҳем, зеро мо ватани худро дӯст медорем, Тоҷикистони азизи худро дӯст медорем ва умедворем, ки ҷавонҳои бонангу бономус ва халқи миллати тоҷик ҳеҷ вақт, ҳеҷ гоҳ ба ҳеҷ кас ин ворӯғро намедиҳад ва намедиҳем. албатта мо сарҷам мешавем ва душмане бар зидди мо баромада наметавонад. дуо кунед, ки ҳама чиз хуб шавад. آمین یا رب العالمین.